салому алейкум подписчикои муҳтарам, ҳамотон ба тинҷӣ саҳ саломатӣ. ҳамин якта магазини гилем кушода шудааст. ин наборо мо барои шумо фоиданок мешавад. ман худам як гилем хариба омада будам, якта карочи як хонашива. ҳамин ба як хостам ки ҳамин шумо баям набор кунам, гуфтам ман ҳозир дар омада ҳама маълумотош пурра маълумот метиҳем. ҳамотон ба тинҷӣ саҳ саломатӣ, солҳои нав муборак бошад. мана инҷа магазини гилем кушода шудагӣ, хостагӣ дилангӣ нарху навотон ба гилемо ҳаст. палос мегӯетон гилемои ҳар хел дилангӣ нархҳои шумонба ҳаст. ако мана як оз мана беҳад як хушрӯ мана якта фақат барои ҳамин магазин паҳн шудан, ҳамин наборомо паҳн шудан, якта лайку комментарий на хуб навистана фаромӯш накунед. адресошона мана як бор мефаҳмонам. ҳамин заказино ҳастку мана овай аз поён мана аз тарафи бозор омадам ба заказино, ин тараф мана фабричная остановка, мана рӯпарои маин вулканизация мана бо фаҳмонтар шудам ба мана ман бемалол бо нишон метиҳам мана ӯсун заказино тарафи бозор омдосагӣ, ин тараф мана фабричный мана рӯпаротон ба мана сак мана фаҳмо шуда бо дарои экран телефон номерое мемонам, бемалол занг зада бо пурра адресошо бо ахудошонам нофаҳмидаги одамо ба мепартоем. аксия соли навӣ бо аксия рафтост арзонтар, ҳам нархҳои обтон ба мегиритон. размери хонаи хоҳитон гиром мебиётон, хоҳитон худошон рафта мегиранд. биёед ако кани кадом тараф поён фромме ино акун реклама кунан накунанам ман худам хостам ин рекламая. карочи ино реклама кунид гуфтагишонам набуданд. ман акун ҳавиққар як магазини гилеми калон кушода шуда будааст, барои ҳамон худам хостам. ҳамин як каналам ба бо шумоба фоиданок мешавад ин набор. як кас нимкасба гилемо даркор. акун хостаги дилотон ба ҳастия мана бо ин якум этаж боло ва ин подвал мана ин гилемоя ина бенед мана. ҳама мехоҳад ки ҳамин хонаҳои ҳай нав кунад, агар барби як гилемои нав фарфтаниш мебиёд. ҳамаш як хушрӯк барои хона ба барои каран мана хостаги нархатон ба ҳаст. инҷа ба ҳамиқа пулам ҳамиқа гӯед бо арзонтаробиам ҳаст. тамоме ки нарху навош диланги нарха меёфтед бо ассортимент, бо ранга намегӯед ме хостаги рангатона меёфтед, бовар кунед. ман ҳозир карочи тарафи бозор омдам наёфтам, ҳамин дилангима унту наёфта рафтоста будам ки якбора ҳаминҷа аз реклама дида монда будам, омадам мана. дар ҳақиқат ҳамин гуфтагиҳошон бо ин будааст. нарху навош акун инҷа ба ман нарху навои фаҳмонам, агар инҷа ба набор бо бисёртар шуда мебравад. ако нарху навоша акун аз чанд пул то чанд пул сар мешавад, ё худошон биёд агар диланги нархошонро нигоҳ кара гап мезанед то на. ако ҷаҳонгир ако биёд агар харидоро худошон акун ҳамин хостаги дилангиҳошон кити бо нарху наво мекунид то на. ина ҳозир тамоми ассортиментҳошон як гала будааст, ина фаҳмондана ҳоҷаташ нест. омада диланги нархотон меёитон карочи ҳама ҷо бо камтар бо арзонтар нархи обтоби бо ин будааст. нархаш гапи тӯриш ман ҳамаша дида омдам, аз дигар мағозаҳо дидам ба ман ба салма ин ассортиментош бо маъқул шуд бисёртар.
ганда як тамоме ки ҳозир дида ман ҳайрат монд, тамоме ки рангҳо ҳаст, хостагӣ дилангӣ ассортимент будааст. Ин ассортимент бисёр будааст инҷа. саломат боштон, сарбаланд боштон. ҳамин дар рӯи экран манам ҳозир телефон номерошонам мемонам. телефон номерошон ҳамин ватсап аз тарафҳои Русия занг занитонам мешавад, бемор адресҳои фаҳмонитонам мешавад. ҳамин договореша ватсап кетӣ кунитонам мешавад. ин номи магазин чизе буд ҳоҷбо? Магазина номаш Сак. аз тарафи ҳамин заказино умдосиги ба ҳамин заказино магазинчо адо мешаду сразу ҳамин магазини ҳамин Сак ҳамтун нависта мондагӣ бо